салому дуруди бепоён нисори якояки шумо бод мухлисон ва тамошобинони азиз. ин нашри навбатии барномаи дар самои ватан аст ки ин лаҳзаҳо аз мактаб интернати шаҳри Истарафшан тавассути телевизиони Баҳористон пешниҳоди шумо азизон мегардонем. Бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст таъсис дода шудааст, ки ҳадафи он рушди фарҳанги китобхонӣ ва баланд бардоштани маърифати умумии ҷомеа ба хусус наврасону ҷавонон аст. хуб тамошобинони азиз, биёед бо қаҳрамони навбатии барномаамон аз наздик шинос мешавем. Муқаддасҷон, бори дигар салом алейкум. Ман шуморо мешиносам ва дар бораи шумо каме ҳам бошад маълумот дорам. Ин лаҳза мехоҳам ки шумо худро ба пуррагӣ ба тамошобинони телевизиони Баҳористон ва ҳамсолони худ муаррифӣ мекардед. Ман Маҳкамова Муқаддас, хонандаи синфи сеҳи мактаб интернати шаҳри Истарафшан мебошам. Муқаддасҷон, чӣ тавре ки мо медонем шумо дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст иштирок кардед ва то кадом давр омадед? Ман дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст то даври вилоятӣ расидам. мо медонем ки шумо соли 2023 дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст иштирок кардед. Метавонед ин лаҳза ба мо маълумоти пурратар диҳед? Ман дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст дар номинатсияи адабиёти классики тоҷик 100 то ғазал, 120 то рубоӣ, 160 байт достон, 100 байт қасида, 100 байт дигар навъҳои шеърӣ аз ёд кардам. офарин ба шумо. Муқаддас, кадом китоб ё асареро ки дар ин озмун аз худ кардед бештар ба шумо писанд аст? Чор дарвеш. чаро маҳз чор дарвеш? Метавонед ҳамон порчае ки ба шумо бисёр писанд омадааст ба мо гӯед? Баёни ва хоҷа сагпараст. Чун субҳ расид, ду дарвеш ҳикояти худро тамом карданд. Подшоҳ дар пеши онҳо буданд ва дар қасри худ рафта вазирони худро фиристод ки он дарвешҳоро биёварад. Ва подшоҳ гуфт ки ман шаб ду ҳикояи шуморо шунидам ва имрӯз дутои шумо бигӯед. Ва онҳо гуфтанд ки намегӯем. баъд подшоҳ гуфт ки мехоҳед ки ман баёни саргузашти худро гуфта бидиҳам. Онҳо хурсанд шуданд ва подшоҳ саргузашти худро мегӯяд. Вақте ки падари подшоҳи Рум мебошад, он вафот мекунад ки ин писари худро ба подшоҳи гузашта меравад. Баъд вазирон аз як ҳамон Рум як алмосро меорад. Он сангро меорад ки худи аз вафоти падараш як санг монда буд, мисли ҳамон мебошад. Ташаккури зиёд. Мо фаҳмидем ки шумо ин ҳикояро ба пуррагӣ аз худ кардаед. Медонед чи, ин лаҳза мехостам донам ки оё шумо макони дӯстдошта, ҷои дӯстдоштае доред ки танҳо дар он ҷо китоб хондан мехоҳед? бештар дар куҷо китобхониро дӯст медоред? Мухити ором барои ман китобхона мебошад. Ман бештар дар китобхониро дӯст медорам ки зеро дар он ҷо китобҳои дӯстдоштаамро пайдо кардам. Муқаддасҷон, тавре ки мо медонем шумо дар озмуни шоҳномахонӣ ки бо ташаббуси Ҷумҳурии Исломии Эрон доир гардида буд, шумо ба таври онлайнӣ иштирок кардед ва соҳиби шоҳҷоиза гардидед. Метавонед дар ин бора ба мо каме маълумоти пурра диҳед? Ба ҳар як хонадон тӯҳфа намудани китоби шоҳномаи безавол ба ваҷд омадам ки ба шоҳномахонӣ иштирок кунам. Ман дар ин озмун 400 байт шоҳнома аз ёд кардам. Вақте ки дар мактаб будам ба мо хабар оварданд ки шоҳномахонӣ шуда истодааст ва мо ҳамроҳ ба Фарҳангсарои Ориён рафтем ва шоира Раънои Зоҳирдӯст видео гирифта ба онлайн партофтанд.
ба шумо бештар барои дар ин озмун иштирок карданатон кӣ кӯмак расонид? Кӣ барои дарёфти китобҳо ба шумо кӯмак расонид? Бо шумо бештар кӣ кор кард? дар вақти ҳамин вақти озмун ва иштирок кардан муаллимаи иномова соҳиба ба ман кӯмак расонданд ва шеърҳо ва китобҳо ёрӣ доданд ва онҳоро тарзи шеърхонӣ ва инҳоро ёд доданд ки ман ба ҳамин дараҷа расидам. Яъне бештар ба шумо муаллимаатон ином ва соҳиба кӯмак расониданд. Хуб, биёед ин лаҳза аз ҳамун шоҳномае ки шумо дар озмун қироат кардед метавонед ин лаҳза барои мо ва бинандагон қироат кунед? Бале. Марҳамат, мо шуморо бо диққат гӯш мекунем. шоҳнома аз Абулқосими Фирдавсӣ. огаҳии ёфтани модар аз кушта шудани Сеҳроб. аз достони Рустам ва Сеҳроб. ғариб омад аз шаҳри Теҳрон замин, ки Сеҳроб шуд кушта бар дашти Кин. хабар зе ба шоҳи Самангон расид, ҳама ҷома бар хиштан бардарид. ба модар хабар шуд ки Сеҳроби гурд, ба теғи падар хаста гашту бимурд. бизад чангу бидрид пейроҳанаш, дурахшон шуд он лаъли зебо танаш. баровард бонгу ғиреву хурӯш, замон то замон зӯ ҳаме рафт хуш. марғон зулфи чун тоб дода каманд, ба ангушт печиду аз бом биканд. ташаккури зиёд. Аз ин маълум мешавад ки шумо шоҳномаро пурра аз худ кардаед. дар вақтҳои хулигӣ ба чӣ корҳо машғул мешавед? мен шеър мазун. Шеъра зиёд мекунед? шумо шеъри дӯстдошта доред ки дар дил хоҳ лаҳза мехоҳед он шеърро қироат кунед ё суруде замзама кунед? шоҳномаҳо. бештар шоҳномаро қироат карданашро дӯст медоред. Хуб, Муқаддасҷон, шумо ғайр аз фанни адабиёт боз ба кадом фанҳо шавқу рағбати зиёд доред ва дар вақтҳои холигӣ ба чӣ корҳо машғул мешавед? ба фанҳои математика, забони англисӣ, хушнависӣ. Хуб, ғайр аз ин боз ягон ҳунари иловагии пинҳонии дигар доред? ман ба навохтани асбобҳои мусиқиро дӯст медорам, махсусан пианиноро. Яъне шумо пианино навохта метавонед? бале. шумо ғайр аз озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, боз дар кадом озмуну олимпиадаҳо иштирок кардаед ё умуман иштирок кардан мехоҳед? ман соли 2022 дар олимпиадаи кенгуру иштирок кардам ва мақоми ифтихориро ба даст овардам. баъзе саволҳо душвор буданд. ман аз ҳамин сабаб мақоми ифтихориро ба даст овардам ва роҳ афтода нашудам. мин баъд кӯшиш мекунам ки дар олимпиадаҳои дигар ҳам иштирок кунам ва ҷойҳои намунавӣ ба даст биёрам. бениҳоят хуб. мо низ ба шумо дар ин самт бурдбориҳоро таманно дорем. бигзор ҳамеша шумо муваффақ бошед ва сӯи муваффақиятҳо парвоз кунед. ташаккур. ман низ кӯшиш мекунам. тамошобинони азиз, ёдовар мешавем ки айни замон мо қарор дорем дар мактаб интернати шаҳри Истарафшан ва қаҳрамони барномаи имрӯзаи мо Маҳкамова Муқаддасҷон аст ки оиди дигар истеъдодҳои ин нафар мо сӯжаеро омода кардем ки ин лаҳза пешкаши шумо мегардонем. биёед ин сӯжаро бо ҳам мебинем ва бо суҳбатамонро идома медиҳем. муқаддас нигоҳ накарда ба сину соли худ нисбат ба дигар ҳамсолонаш серталош аст. ӯ ғайр аз иштирок дар озмуни шоҳномахонӣ ки дар ҷумҳурии исломии Эрон доир гардида буд, мақоми назаррасро соҳиб гашт. ҳамзамон ба дигар фанҳои таълимӣ низ шавқу рағбати беандоза дорад.
таваҷҷӯҳи ӯ бештар ба фанҳои забон ва адабиёт, алгебра равона гардидааст. дар омӯхтани забонҳои хориҷӣ русӣ ва англисӣ низ кӯтоҳӣ намекунад. якум моҳи май буд ки ба озмуни фурӯғи субҳи доноӣ ҷалб кардам ва дар давоми 6 моҳ мо ба озмуни фурӯғи субҳи доноӣ дар даври шаҳрӣ иштирок кардем ва ӯ сазовори ҷойи сеюм шуд. вақте ки мо дар озмун даври вилоятӣ иштирок кардем, аз он сабаб ки ҳоло ин бори аввал якум ҳоли ҳам синфи духом буд, синфи ду буду ончунон ба рақобатпазир набуд, барои гирифтани ҷой соҳиби ҷой нашуд ва барои рӯйафтода нашудани ӯ вақте ки мо фаҳмидем ки озмуни онлайнӣ шоҳномахонӣ мешавад, ӯро ба назди муаллима Раънои Зоирдухт бурдем ва онҳо тавассути онлайн шеърхонии ӯро онлайн ба тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ ба Эрон фиристоданд ва ӯ соҳиби мақоми аввал гардид. хислатҳои хоксориаш ҳаст, ки таваҷҷӯҳи ҳамсинфон ва омӯзгоронро ба худ ҷалб намуда, ӯро ҳамеша таҳсин мегӯянд. қобилияти дигари муқаддас, ки боиси ифтихори худу омӯзгорон аст, ин иштирок дар сабқатҳои шоҳмотбозӣ дониста мешавад. дуруст аст, ки шоҳмотбоз бояд шахси ором бошад. ороми бодиққат будан ва таваҷҷӯҳи махсуси қаҳрамони мо ба ин намудбозӣ тавонистааст ӯро дар сабқатҳо даст боло кунад. дар маҳфиле ки бо номи забондони ҷаҳондони дар ин муассиса амал мекунад, доимо ширкат меварзад. нигоҳ накарда ба синну соли хурди худ, Муқаддас дар ин маҳфил бо хонандагони синфҳои болоӣ рақобат карда, калимаҳо ва ҳамчунин ибораҳои душворе, ки барои синни соли ҳоло ин душворӣ мекунад, меомӯзад. ҳамчунин инро бояд қайд кард, ки луғати, яъне вожаҳои 400-ае, ки аз тарафи Вазорати маорифи Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардидааст, Муқаддас онро ба таври пурра бо забони русӣ ва англисӣ аз худ кардааст. барои фаъолияти ояндаи Муқаддас тамоми бурдбориҳоро таманно карда, ба ӯ гуфтаниам, ки ӯ метавонад дар оянда ҳамчун яке аз хонандагони пешрафта, яке аз хонандагони муваффақ бошад. дар ин муассисаи махсус барои духтарон синфхонаи касбу ҳунар фаъолият мекунад, ки маҳсули дасти хонандагон, махсусан Муқаддасро мушоҳида кардан мумкин аст. дар фурсатҳои фориғ аз дарс кӯшиш мекунад ба машғулиятҳои гуногун, дузандагӣ, хӯрокпазӣ ва ба варзишу футбол машғул шавад. дар қалбаш нақшаву ниятҳои зиёд дорад ва мехоҳад онҳоро ҷомаи амал пӯшонад. қаҳрамон дар оянда мехоҳад ҳам духтур ва ҳам омӯзгор шавад. муносибаташ бо ҳама якранг аст, ҳамаро дӯсти хубу худ медонад, кина дар дил надорад ва то қадри имкон кӯшиш мекунад ба дигарон кӯмак расонад. ҳоло мо ҳамроҳи Муқаддас тамоми асарҳои насрӣ, ки соли гузашта нахонда буд аз сабаби хурд буданаш, имсол мо тамоми асарҳои насриро ҳамроҳ пурра аз худ кардем ва умедворам, ки ӯ дар ҳақиқат соҳиби шоҳҷоиза мегардад, зеро аз рӯи номинатсии низомнома ӯ ба номинатсии адабиёти классик байни хонандагони синфҳои 1-4 пурра омода аст. Муқаддас бо ҳамроҳи ҳамсинфонаш хеле муносибати меҳрубонона дорад. ҳамсинфонаш низ ӯро бениҳоят ҳурмату эҳтиром мекунанд ва аз бурдбориҳои Муқаддас хеле шод мегарданд. Муқаддас аз сабабе ки бисёр дар ҳамаи фанҳо фаъол аст, ба ҳамсинфони худ кӯмак мерасонад. шавқу рағбати Муқаддас нисбати омӯхтани забонҳои хориҷӣ, яъне забонҳои англисӣ, русӣ бештар ба назар мерасад ва дар вақтҳои холигиаш бошад ва бисёртар бо китобхонӣ, яъне китобҳои бадиӣ мехонад.
чӣ тавре ки ҳар як хонанда дар вақти синфи ибтидоӣ бисёр орзуҳои гуногун дорад, дар айни ҳол муқаддас мехоҳад ки дар оянда табиб шавад. бинандагони гиромӣ, фикр мекунам ки сужаи мо барои шумо писанд омад ва биёед ин лаҳза саволҳои навбатиро ба Муқаддасҷон пешниҳод мекунем. Муқаддас, мо медонем ки шумо забонҳои русӣ, англисиро хуб медонед. метавонед ин лаҳза як шеър бо забони русӣ ё ин ки англисӣ барои мо ва тамошобинон қироат кунед? Бале. Марҳамат, мо шуморо гӯш мекунем. Солнышко ясной встала, доброе утро сказала, доброе утро, кричу я прохожим, веселым прохожим, на утро похожим. Доброе утро, велит быть добрей, честный и веселый, придумано мудро, доброе утро. офарин, бениҳоят хуб. Муқаддас, барои шумо мушкил нест ҳам дарс хондан, ҳам ба тайёрӣ ба озмун, боз ғайр аз ин шумо фикр мекунам ба омӯхтани забонҳо низ машғул мешавед. Ҳамаи ин ба шумо мушкилӣ нест? Ман реҷаи рӯзи худро дорам, ба ман мушкилӣ намеорад. офарин, ман низ фикр мекунам ки агар инсон назди худ мақсад гузорад, як чизро ҳадафи асосии худ дар назди худ гузорад, ҳатман ба мақсади худ мерасад. Ҳамин тавр не? Ва ҳамаи ин дар назараш мушкилӣ наметавад. Бале, дуруст аст. офарин. Муқаддас, шумо дар оянда чӣ нақшаҳо доред? чӣ орзуҳо доред? Ман орзу дорам ки мактабро бо баҳои хубу аъло хатм карда, дар оянда пизишк шавам. бениҳоят хуб, мо низ бовар дорем ки шумо дар оянда як табиби хуб мешавед ва ба халқу ватани азизамон хизмат мерасонед. ҳамин тавр не, Муқаддасҷон? Бале. офарин. бинандагони азиз, инҷо нашри навбатии барномаи дар самои ватан ба анҷом мерасад. Муқаддасҷон, мо ба шумо бурдбориҳоро таманно дорем. Бигзор ҳамеша ба мисли имрӯз муваффақ бошед ва ҳамеша ба қуллаҳои баланд бирасед. Ташаккур барои даъвататон. саломат бошед. Ва тамошобинони азиз, мо бовар дорем ки ин охирин барнома бо Муқаддасҷон нахоҳад буд, зеро Муқаддасҷон айни замон омодагӣ дида истодааст то ин ки имсол дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китобас иштирок кунад ва шоҳҷоизаро ба даст орад. Мо бовар дорем ки Муқаддасҷон аз уҳдаи ин мебарояд. Аз инро ҳатман мо бо Муқаддас як барномаи дигар хоҳем дошт. хайр азизон, то дидори навбатӣ дар барномаи дар самои ватан.